ҳамду сано ба парвардигор ва дуруди бепаён ба паёмбари охирзамон ва олу асҳобашон аммобад ассаламу алайкум вараҳматуллоҳи вабаракату китоби шарҳи ақидаи таҳовӣ дарси нуҳум си чорум ва ҳар касе ки алло таолоро ба яке аз маонӣ ва авсофи башар ва одамон вас намояд бешак кофир мегардад бинобар ин ақвол ва гуфтори кофирон бояд дурӣ ҷӯяд ва дармеёбад ки дар ҳақиқат аллоҳ таъоло бо сифатҳояш мисли башар ва одамон нест яъне кадом инсоне ки алло таъолоро ба маонӣ ва авсофи одамон васъ намуда дар асмо ва сифоташ ӯро бо махлуқоташ монанд намояд бешак шахси мазкур ба парвардигор кофир гардааст зеро ки аллоҳ таъоло фармуд нест чизе монанди ӯ ва ӯ шунаво ва биност ҳар вақте ки инсон ин ҳақиқатро дид онро фаҳмида дарк намояд бешак аз кофиршудани шахсе ки ӯ худовандро ба махлуқоташ монанд намояд ибрат хоҳад гирифт зеро ки ӯ бояд аз ин амр панду ҳикмат гирифта аз такрор намудани сухани кофирон ки алло таоло онҳоро ба оташи дузах азоб хоҳад кард парҳез менамояд ва ба зудӣ дармеёбад ки алло таоло ба сифатҳо ва кайфият ва ҳақиқати маъниашон ҳаргиз монанди башар ва одамон нест хулоса сифатҳои парвардигор монанди сифатҳои башар ва одамон нест ва ҳар инсоне ки алло таоло ро ба сифат ва авсофи башарият васл намояд ё ташбеҳ намояд бешак ӯ кофир мегардад